дуруд ва ба барномаи мо хуш омадед. ахбори имрӯз душанбе 12 сентябр аз студияи радиои озодӣ аз Прага ман Шаҳлои Гулхоҷа тақдим мекунам. Сархати баъзе аз хабару гузоришҳои муҳим. дар рӯзи Иди Қурбон президенти Тоҷикистон сокинони кишварро ба худдорӣ аз исроф ва накӯкорӣ даъват кард. мо набояд ба исрофкориву зиёдаравӣ ва худнамоиву зоҳирпарастӣ роҳ диҳем. шореҳи амрикоӣ мегӯяд Гулмурод Ҳалимов ба танҳоӣ наметавонад вазъи амниятии Тоҷикистонро тағйир диҳад. таркиши снаряд нерӯи босираи ҷавони тоҷикро аз байн бурд, вале иродаи ӯро нашикаст. ва акнун тафсири хабарҳо. сокинони Тоҷикистон имрӯз дар қатори дигар иди мусулмонои ҷаҳон Қурбонро ҷашн мегиранд. дар ҳоле ки кӯдакони тоҷик субҳи худро бо гирифтани иди аз манзилҳои ҳамсояву наздиконашон шурӯъ карданд, дар масҷиди марказии пойтахт муфтии Тоҷикистон Саид Мукаррам Абдулқодирзода зимни намозгузории сокинон ба масоили амниятӣ дахл кард. Барои Юсуфӣ ба масҷиди марказӣ дар шаҳри Душанбе бо дурбини наворгирӣ рафт ва ин гузоришро фиристод. саид Мукаррам Абдулқодирзода раиси шӯрои уламои маркази исломии Тоҷикистон дар намози Иди Қурбон сокинонро ба ҳифзи субот дар кишвар даъват кард. ӯ гуфт ҳар кадоми мо ба амали накӯб бояд барои таъмини суботу амният ва оромии кишвар саҳмгузор бошем. намози имсолаи Иди Қурбон дар масҷидҳои Душанбе ва гӯшаҳои дигари Тоҷикистон соати 7 субҳи 12 сентябр таҳти чораҳои шадиди амниятӣ баргузор шуд. мақомоти интизомӣ кӯдакони то 18-соларо ба намоз роҳ надода дар намози Иди Қурбон дар масҷиди марказии Душанбе намояндаҳои мақомот иштироку суханронӣ накарданд. дар намозҳои гузаштаи Иди Қурбон дар масҷиди марказии Душанбе раҳбарияти кумитаи дин шаҳрдори Душанбе Муҳаммад Саид Убайдуллоев ё муовинони ӯ иштирок ва суханронӣ мекарданд. дар намози Иди Рамазон низ мақомоти Душанбе ва Тоҷикистон иштирок надоштанд. сокинон пас аз адои намози ид ба сӯи оромгоҳҳо мешитофтанд. тибқи суннати идҳои исломӣ ҳар яке рӯи манзили охирати наздикону пайвандон дуо мекарданд. теъдоде аз сокинон бо манзури имкон ва иҷрои яке дигар аз воҷиботи Иди Қурбон чаҳорпой заб мекарданд. маъмулан қисмате аз ин чаҳорпои қурбониро ба мардуми ниёзманд хайр карда ва қисматеро ҳам барои истиқболи меҳмонон ғизо мепазанд. пас аз 2 моҳи интизорӣ махсусан барои кӯдакон рӯзи шодиву хурсандӣ ид дубора фаро расида буд. онҳо гурӯҳ ба сӯи манзили ҳамсояҳо мешитобанд. бо табрики ид ба кӯдакон ҳам идгардак медоданд. таҷлил аз иди Саиди Қурбон дар Тоҷикистон маъмулан 3 рӯз идома мекунад ва мардум ба дидори наздикону пайвандон рафта дар ҳаққи гузаштагон дуои хайр мекунанд. барод Юсуфӣ, Озодӣ, Душанбе. ҷашни Қурбонро раиси ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғд истиқбол намуд. Эмомалӣ Раҳмон 11 сентябр бо сафари корӣ ба ин минтақа рафт ва дар ифтитоҳи чанд иншоот ширкат кард. аз ҷумла дар ноҳияи кӯҳистони Масчо хати интиқоли барқу об, бинои нави ҳукумати ноҳия ва дар ноҳияи Зафаробод мактаби нав ба истифода дода шуд. ҳамзамон ҷаноби Раҳмон сокинони Тоҷикистонро дар паёми худ бо ҷашни Қурбон табрик кард ва дигарбора дар бораи ҳифзи назму субот ва роҳ надодан ба исрофкорӣ таъкид кард. дар ин рӯзи муборак ва умуман дар ҳамаи соҳаҳои ҳаёт мо набояд ба исрофкориву зиёдаравӣ ва худнамоиву зоҳирпарастӣ роҳ диҳем. агар ҳамватанони мо ба ҷои чунин амалҳо бештар ба некиву накӯкорӣ, дастгирии ятимону маъюбон ва оилаҳои камбизоату бесаробон монда машғул шаванд, соҳиби савоби бештар мегарданд. интизор меравад ки Эмомалӣ Раҳмон сафари худро ба минтақаҳои дигари вилояти Суғд идома бидиҳад ва ҳамчунин дар маросими таҷлили бо тантанаи 25-умин солгарди истиқлолият ки дар шаҳри Хуҷанд доир мешавад иштирок кунад.
барнет рубин раиси маркази ҳамкориҳои байналмилалии донишгоҳи нью-йорк ва мушовири собиқи департаменти давлатии амрико мегӯяд бешубҳа хабари таъиноти эҳтимолии Гулмурод Ҳалимов ба мақоми фармондеҳи низомии гурӯҳи террористии давлати исломӣ барои мақомоти Тоҷикистон такондиҳанда аст. ба қавли ин коршинос, Ҳалимов мустақим ба амнияти Тоҷикистон ва кишварҳои Осиёи марказӣ таҳдид кардан наметавонад, вале имкон дорад ки дар ҷалби ҷангиёни бештар аз Тоҷикистон ва ё кишварҳои дигари шӯравии собиқ ба сафи дииш саҳм гузорад. Ин назарро Барнет Рубин дар як суҳбати ихтисосӣ бо ҳамкорам дар Радиои Озодӣ Хиромон Бақозода баён кард, ки пораи онро бо ҳам мебинем. мақомоти тоҷик мегӯянд, ки на камтар аз 1000 шаҳрванди Тоҷикистон ва бино ба маълумоти истихборотии русӣ аз 10 то 15 ҳазор шаҳрванди кишварҳои Осиёи марказӣ дар сафи гурӯҳи давлати исломӣ мебошанд. ман ин рақамҳоро бо шубҳа қабул мекунам, чунки шумораи воқеии ҷангиёни давлати исломӣ дар ҳудуди 20-25 ҳазор нафар на бештар аз ин аст. вале дуруст аст, ки ҳатто 1000 нафар як нигаронии ҷиддӣ аст, чунки хатари бозгашти онҳо мавҷуд аст. чин ҳам нигарон аст. аз ин кишвар тахминан 300 нафар рафтанд ва агар ин одамҳо дарси терроризмро гузашта бошанд, барои ташкили харобкориҳо 10 000 нафар зарур нест ки бошад. ман шуморо дуруст фаҳмидам, ки шумо хатарҳои давлати исломиро барои кишварҳои Осиёи марказӣ чандон ҷиддӣ намебинед, то замоне ки онҳо ба Афғонистон омода ба Марсҳо наздик нашаванд? шумо бояд ин гурӯҳро ҳамчун хатари эҳтимолӣ дар оянда арзёбӣ кунед ва тамоми корро барои назорати нафароне аз Осиёи марказӣ, ки дар сафи гурӯҳи давлати исломӣ меҷанганд, анҷом диҳед. онҳо бояд аз бозгашт ва анҷоми амалияти террористӣ ҷилавгирӣ кунанд. фикр накунам, ки Сарҳанг Ҳалимов шумори зиёди кормандони амниятиро намояндагӣ кунад. ин масъала мушкили изтирорӣ ва ҳаминлаҳзаина нест, вале бо ин вуҷуд он бояд пеш аз пеш ҷиддӣ гирифта шавад. вақте шумори онҳо нисбатан кам аст ва мунтазир нашуд, ки бо сафи зиёд онҳо дар оянда ба як хатари ҷиддӣ табдил шаванд. шакли комили ин суҳбатро метавонед аз вебсайти Радиои Озодӣ ва ҳам саҳифаи Озодӣ дар шабакаи YouTube тамошо кунед. барномаи хабариро идома медиҳем. ҷон Бреннан, раиси агентии марказии кашфи Амрико ё худ СРУ, бори дигар дар бораи имконоти ҳакерҳои Русия ҳушдор дод. рӯзи 11 сентябр аснои суҳбат бо шабакаи телевизионии CBS Амрико, Бреннан гуфт, Русия ба таври ҷиддӣ дар пайи ҷамъи маълумоти кибернетӣ буда ва метавон ҳад зад, ки Москав бо ин маълумот чӣ кор хоҳад кард. масъалаи ҳакерҳои Русия замоне рӯй зад, ки дар арафаи тасдиқи номзадии Ҳиллари Клинтон барои интихоботи президенти Амрико дар анҷумани ҳизби демократи Амрико паёмҳои электронии ситоди интихоботии ин ҳизб дар фазои иттилоотӣ нашр шуданд. аммо довталаби курсии президентӣ аз ҳизби ҷумҳурихоҳ Дональд Трамп дар мусоҳибааш бо телевизиони русӣ дахолати Кремл дар интихоботи Амрикоро аз эҳтимол дур донист. Шавкат Мирзиёев, раиси ҷумҳурии муваққатии Узбакистон, гуфтааст, ки ҷонибдории ҳамкории дӯстона бо Тоҷикистон аст. Шавкат Мирзиёев баъди даргузашти Ислом Каримов бар асари сактаи мағзӣ муваққатан ҷойгузини ӯ шуд. Қарор аст рӯзи 4 декабр мардуми Узбакистон президенти ояндаи худро интихоб кунанд. аммо аз ҳоло коршиносон дар мавриди чолишҳое суҳбат мекунанд, ки президенти нави Узбакистон бояд бо онҳо мубориза барад. ҷузъиёти бештар дар гузориши навбатии мо. ҳар касе, ки президенти Узбакистон мешавад, бояд тавонад, ки дар муқобили гурӯҳҳои шӯришии ҷиҳодӣ амал кунад. ҷангиёни зиёди ӯзбак ба сафҳои гурӯҳи давлати исломӣ дар Сурияву Ироқ пайваста инчунин дар қатори Толибон дар Афғонистон меҷанганд. ӯзбакистониҳоро инчунин дар сафҳои гурӯҳҳои мазҳабии ифротӣ дар Русия ва Чин ҳам дидан мумкин аст, ки зидди ҳукумати расмии Пекин меҷанганд. раҳбари собиқадори Ӯзбакистон Ислом Каримов, ки ҳафтаи гузашта дар пайи хунравии мағзӣ даргузашт, ҳанӯз дар оғози солҳои 90 бо гурӯҳҳои исломӣ ҷанг эълон кард. бо ин ки баъди даргузашти Каримов нахуствазир Шавкат Мирзиёев масъулияти раҳбарии ин кишварро ба ӯҳда гирифт, ҳанӯз маълум нест, ки тавони ӯву нерӯҳои амниятиаш барои муқобила бо гурӯҳҳои исломӣ то куҷо муваффақ хоҳад буд. аз миёни ҷангиёни исломии Ӯзбакистон то ҳол ҳеҷ нафар ба ҳайси як чеҳраи боризе аз худ дарак надодааст. дар миёни лидерон аз кишварҳои Русия, Ироқ, Тунис ва Аврупои ғарбӣ
ҷангиёни ӯзбак бештар нақши ҷангиёни қаториро иҷро мекунанд. вале суҳбатҳои хабаргузории Reuters бо мақомоти амнияти ҷангиён ва аъзои оилаашон собит мекунад, ки ҳазорҳо ҷангиёни ӯзбак таҷрибаи ширкат дар ҷангҳои воқеиро дошта, дар тамос бо гурӯҳҳои ҷиҳодии дигар ҳам тавоно шуданд. ин ҷангиён мақомоти Узбакистонро тоғут меноманд, истилоҳе ки барои тасвири парастиши шоҳ ба ҷои худо дар замони ҷоҳилия ба кор мерафт. дар гузориши соли гузаштааш созмони гурӯҳи байналмилалии бӯҳронҳо навишта буд, ки дар сурати бозгашти ин ҷангиён вазъи Осиёи марказӣ бесубот мешавад. як ҳамлаи маргталаби бомбгузоре ба сафорати чин дар Бишкек охири моҳи август аз ҷониби гурӯҳҳои уйғурӣ анҷом ва бо кӯмаки чанд ҷангии ӯзбактабор ташкил шудааст, гуфт хадамоти амнияти Қирғизистон. ҳеҷ шаҳодати ин вуҷуд надорад, ки ҷангиёни ӯзбак нияти тарки Сурияву Афғонистонро дошта бошанду баъдан бо мақсади ташкили ҳамлаҳо дар Ӯзбакистон ба ин кишвар баргарданд, вале баъди дар қаламравҳои Сурияву Ироқ танг шудани мавқеи онҳо мусалламан эҳтимоли бозгашти онҳо зиёд мешавад ва ин масъала баъдан мояи нигаронии ҳукумат ва давлатҳои хориҷӣ хоҳад шуд. нурсултон назарбоев, раиси ҷумҳурии Қазоқистон, ба зиёрати қабри Ислом Каримов, раҳбари пешини Узбакистон, ба Самарқанд рафтааст. дафтари матбуоти президенти Қазоқистон гуфт, Назарбоев рӯзи 12 сентябр вориди ин шаҳр шуд ва қарор аст бо хонаводаи Каримов ва инчунин иҷрокунандаи вазифаи раиси ҷумҳурии Узбакистон Шавқат Мирзиёев дидору мулоқот кунад. як ҷавони хатлониро ки таркиши снаряд аз қувваи биноӣ маҳрум кард, оромиши худро дар рэпсарои пайдо кардааст. ин ҷавони 24-сола бештар дар мавзӯи иҷтимоӣ мехонад ва орзу дорад ки бо рэпсарои машҳури амрикоӣ 50 сент вохӯрад. Амриддин Олимов аз зиндагии ин рэпсарои нобино қисса мекунад. تحتیش بر من اومدن مرا با بیرخونن بردن نهی بیرخونن با بیرخونن تو رسی را کشونیدن زنگ بزنم مادر در آبی در این ترانه اکمل سراینده ره پس شهر کلاب از فاجعه به سرش آمده قصه میکند. 30 سپتامبر سال 2009 برای او و عائله‌اش سنه فراموش نشدنی است. در آن روز اکمل همراه 5 رفیقش خواست پول کار کند. تاجر برای فرآوردن بار از آنها کمک خواست. میبایست آهن‌پاره‌هایی را که او از دیویزیای 201 روسیه خریده بود از ماشین فرارند. همونجا سناریدها بوده است، 2-3 تا تیر تانکا برین هم کلان بار کردیم، خیلی ناگهان ترکیش به عمل آمد. طبابت در بیمارخانه‌های تاجیکستان و خارج از آن بینایی را به اکمل برنگرداند. تا این فاجعه اکمل میگوید که برای خواندن کورتیس جکسون که با تخلص 50 سنت مشهور است توجه داشت. نمیدانست که روز این خواننده آمریکایی او را به سمت دیگر زندگی تلا می‌دهد. در خانه که غمگین نشستم گفتم که آرزو همون حواس 50 سنت بسیارتر همون کسا گوش می‌کردم. همین غم خود را با واسطه همین ریپ برآورده توانستم همین کار را با واسطه ریپ. بعد از 2 سال فاجعه و آموزش پیوسته رپ نخستین متن ترانه اش را نوشت. افاده آن چیزی بود که اکمل در آن وضع احساس میکرد. روز به روز محتوای ترانه هایش تغییر میافت، مثل این که موسیقی در وجود او شجاعت را در برابر محرومیت زنده میکرد. درد اگر بود اکنون دردی دیگر. او مخلصان خود را دارد، به خاطر آنها ترانه می نویسد، ثبت می کند، می کوشد در ترانه هایش وضع اجتماعی آنها را بیان کند. امروز از خود راضی است چون که توانست یک ترانه جدید برای دایره کوچک مخلصانش آماده سازد. و در آخر از نوگانه‌های ورزش، رحم خدا دودی خدایف تنها ورزشکار معلول توجیک در بازی‌های پارالمپی ریو د ژانیرو الکای در یک سبقت قوه‌آزمایی کرد. این ورزشکار توجیک در دویدن به مسافت 100 متر شرکت نمود و نتیجه 12.89 ثانیه را نشان داد. رحم خدا دودی خدایف باز در یک نوع رقابت‌های ورزش سبک دویدن به مسافت 400 متر اشتراک می‌کند. مسابقه انتخابی در این مسافت میان مردان به گوی جمعه 16 سپتامبر برگزار می‌شود. در بازی‌های پارالمپی بیش از 4000 ورزشکار از 160 کشور جهان برای 528 مجموعه مدال‌ها در 23 نمود ورزش رقابت می‌کنند. و خبر و گزارش‌های نو و جالب را می‌توانید در وبسایت ما، صفحه‌های آزادی در یوتیوب، فیسبوک @نکلاسنیکی و همچنین زمینه رادیو آزادی برای تلفن‌های همراه پیدا کنید.